ҳифзи муҳити зист дар тамоми давру замон муҳимтарин вазифаи инсоният ба ҳисоб рафта, имрӯз дар замони пешгирии ҳар гуна бемориҳои сироятӣ боз ҳам муҳимтар дониста мешавад. тозагию нафосат, поку озода нигоҳ доштани маҳалли зист ва ободониву хӯрамгардонии ватани хеш яке аз самтҳои асосии сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. аз ин рӯ амалисозии ин самти сиёсати давлат метавонад омили муҳими пешгирӣ аз пайдоиши ҳама гуна бемориҳои сироятӣ гардад. ҳамин аст ки баҳри таъмини амнияти саломатии сокинону меҳмонон ва риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ масъулини муассисаи давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ ва сохтмони шаҳри ваҳдат барои рӯбутчӣ намудани роҳу гулгаштҳо ва тоза намудани партов аз партовгоҳҳои ҳудуди шаҳр тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ намуда дар ободониву хӯрамгардонии маркази шаҳр корҳои муайянро амалӣ намуда истодаанд. ҳамарӯза дар маркази шаҳри ваҳдат 88 нафар рӯбандаҳо ва ҳамчунин гулпарварон фаъолият намуда истоданд ки кори вазифаи асосии онҳо инчунин парвариш намудани гулҳо. ҳар рӯз дар шаҳри ваҳдат зиёда аз 500 адад гулҳои ороишӣ шинонда мешаванд ки ҷиҳати сазовор пешвор гирифтани ҷашнҳои дар пеш истода мусоидат менамоянд. бо мақсади беҳдошти муҳити зист ва таъмини амнияти экологии аҳолӣ дар шаҳр мутаассифона аксияҳои тозагии маҳал ва тозагии соҳил кам гузаронида мешавад ки ин ҳам бошад маркази ташхиси санитарию эпидемиологӣ ва шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр бояд масъулият ҳис кунанд, чун дар баъзе аз кӯчаҳои шаҳр ва ҷӯйборҳои он пур аз партовҳо ба назар мерасад ки аз ин наметавон чашм пӯшид. зеро дар пеш ҷашни истиқлолияти давлатӣ ва дигар маъракаҳои муҳими сиёсӣ моро интизор аст. аз ин хотир сокинону бошандагони минтақа низ пеш аз ҳама ба тозагии муҳити зист аҳамияти ҷиддӣ диҳанду барои бартарафсозии партови худ аз нуқтаҳои махсуси партовгоҳҳо бояд истифода баранд ва ҳамзамон аз меҳнати сахти кормандони муассисаи давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ ва сохтмони шаҳр ки аз дили шаб ба рӯбитчини гирду атрофи маҳал машғул мешаванд пуштибонӣ намоянд. аз бемасъулияти мардум худшон мешаванд. саҳар мо овоза баланд вай мекунем ки марҳамат партовҳои худро оварда ба технико бор кардан, онҳо рости гап камакак бемасъулиятӣ мекунанд. вобаста ба ҳамин камбудиҳо ҷой дорад ки дар оянда ин ҳам камбудии ҷои худша бартараф мешавад, камбудиҳо ҳама бартараф мешавад. умуман ҳар як шаҳрванд бояд дарк намояд ки моро дар пеш ҷашни бузурги умумимиллӣ сисолагии истиқлолияти давлатӣ интизор аст. дар таҷлили сазовори ин ҷашн ҳар нафар метавонад бо тозаву озода нигоҳ доштани манзили худу ободонии маҳал ва истифодаи самараноки обу нерӯи барқ саҳми бориз гузорад. иброҳими неъмат, Баҳриддини Бобокалон, шаҳри Ваҳдат, Ҷаҳонамо.